ширкати дорувории софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё барои зиёд кардани риш ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ба шумо тавсия медиҳад ки ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Аз номи юристи ҷей муроҷиат кун, скидкат мекунанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали юристи ҷей. Видеои имрӯзаи мо ҷавоб ба саволҳое ки дар комментария ба мо равон кардагӣ буданд. Пеш аз ҷавоб додани саволҳо мо дар як мавзӯъ камтар суҳбат мегзаронем, чунки оиди ана ҳамин мавзӯъ ба мо бисёртар савол равон мекунанд. Мавзӯъ дар бораи ба хона даромадани коркунои комиссарияти ҳарбӣ, яъне ки аблавара мо дар назар дорем. Бисёриҳо савол метиҳанд ки оё коркунои комиссарияти ҳарбӣ аз назари қонун ҳақ ва ҳуқуқ доранд ки ба дохили хонаи аз мову шумо даромада яке аз мову шуморо мақсад бигиранд, маҷбуран ба хизмати ҳарбӣ бубаранд. Ва мо ҳамин мавзӯъро ҳозир содда карда аз назари қонун, аз назари Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумо мефаҳмонем тамошобинони азиз ва хоҳиш мекунем ки бо диққат гӯш кунен, дар ин бора дигар савол натиҳен. Бародарони азиз, як чизи дигаро ба шумо хотиррасон кардани омад ки як бародармон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор дорад ва як канали исломӣ кушодагиае. Дар уҷа панд насиҳатҳо, яъне ки нашидҳо пешкаши тамошобинон мегардонад. Марҳамат дар омада дар ҳамун канал подписатсия кунен, дастгириш кунен ки обуначиёш зиёд шава. Ва агар ягон саволаш дошта бошен, ин ҳамиҷа дар рақамҳои ватсапш ҳастай, дар ҳамин рақамҳо муроҷиат кунен, бо худаш ҳамсуҳбат бошен. номи каналаш ин ҳамин бародаро дар экран омадагиае. аз назари қонун агар бигирем, ба номи ҳар яке аз шаҳрвандоне ки сину солшон ба даъват ба хизмати ҳарбӣ мераса, бояд повистка пешниҳод кунанд, яъне ки ба хонашона ба ҳамун ҷои истиқоматшона равон кунанд повистка. ва дар ҳолате ки агар ӯ шаҳрванд дасткашӣ мекунад ё ки мақсад повисткаро мегираву ба хизмат ҳозир намешава, ҳатто дар ана ҳамин ҳолат коркунои комиссарияти ҳарбӣ ҳақ ва ҳуқуқ надоранд ки шаҳрванд агар повисткаро отказ кунад, онҳо маҷбуранд ба дохили хонаи вай бидрояну ӯро маҷбур карда ба хизмат бубаранд. Гуфтаистем ки ҳатто ҳаққу ҳуқуқ дар ҳамин ҷиҳат надоранд ки агар шаҳрванд отказ кунад, саркашӣ аз хизмат кунад. Дар ин ҳолат аз назари қонун бояд чӣ кор кард? Дар ҳолате ки повистка ба номи шаҳрванди ба синни соли хизмат расида ба хонашон меояд ва ӯ саркашӣ мекунад, дар ин ҳолат бояд ҳамун маводҳо ба номи шаҳрванд ҷамъ карда шаванд ва ба шуъбаҳои Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод кунанд ва баъдан ба воситаи суд ҷаримашон бикунанд. Вале қонун дар иҷа иҷоза додагӣ нестае ки дар ҳолати саркашӣ кардан аз хизмат шумо дохили хонаи вай бидроену бо роҳи маҷбуран ӯро ба хизмати ҳарбӣ бигирен, бибарен. ин кори ана ҳамин коркунои комиссарияти ҳарбӣ худаш ғайриқонунӣ ҳисоб мехӯрад. ва дар Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар моддаи 22 низ омадагӣ астае ки манзили шахс дахлнопазир аст, яъне ки дар моддаи 22 омадагие ба манзили шахс зуран даромадан ва касеро аз манзил маҳрум кардан қатъиян ман аст. ба ҳамин хотир мо махсус дар иҷа аз Конститутсия моддара гуфтем ки дар моддаи 22 омадагие ки манзили шахс дахлнопазир аст ва ҳеҷ кас ҳақ ва ҳуқуқ надорад ки бе иҷозати шаҳрванд дохили хонаи вай бишава, ба истиснои ҳолатҳое ки қонун муқаррар кардагиае. яъне дар иҷа чиро дар назар дорад қонун? ҳолатҳое ки агар ягон ҷиноятҳои махсусан вазнин содир карда бошад, ба истиснои ана ҳамин ҳолатҳо ана ин роҳе ки коркунои комиссарияти ҳарбӣ пеш мегиранд, ана ҳамин чиза манъ кардагианд. ва боз ҳозир як моддаи дигар
диггари Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумо мегӯм, бародарони азиз. Дар моддаи 42 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон омадагие ки дар Тоҷикистон ҳар як шахс вазифадор аст ки Конститутсия ва қонунҳоро риоя кунад, ҳуқуқ, озодӣ, шаъну шарафи дигаронро эҳтиром намояд. яъне ки дар моддаи 42 омадагие вай новобаста аз уе ки коркуни давлата ё ки мақсад коркуни комиссарияти ҳарбия, умуман ҳар касе ки набоша, ҳама шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон бояд қонун ва Конститутсияро риоя кунанд ва надонистани қонун ҳеҷ касро аз ҷавобгарӣ озод намекунад. ба ҳамин хотир бародарони азиз, ин буд ҷавоб ба ҳамун саволе ки шумо бисёртар медоден. оё коркунои комиссарияти ҳарбӣ ҳақ доранд ки дохили хона бидроянд? баъзан нафарон менависанд ки ба дохили хона даромада маҷбуран бо роҳи зуроварӣ ё ки бо роҳи азобу шиканҷа ҳамун шахсияти синни солаш ба хизмат расидаро мегиранд, бо роҳи зуроварӣ ба мошин бор мекунанд, мебаранд. ин чиз ғайриқонуние ва ман ҳолатҳоша аз назари қонун, аз назари Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумо фаҳмондум. мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Бузургмеҳрҷон навистаи гапҳои кӯдакӣ гап мезанӣ, ин қаттӣ гапи ростам надорӣ, дурӯғай, мардам бовар накунен. баъзе аз тамошобинон хоҳиш мекунам ки саволҳои кӯдакӣ натиҳед, то ки мо ҳар намуд саволҳои осона ба шумо ҷавоб мегардонем. баъдан баъзет менависӣ ки ту саволҳои осона ҷавоб мегардонӣ, ира ҳама медона ё ки дигар. ҳамун савола ба мо пешкаш мегардонанд, мо ба ҳамин хотир ҷавоб мегардонем. бародаро Зафар Каримов нависад: салом бародар, мода дар ҳамин рекламаи софсавдоя нак дар ҳамин каналҳои телевизории Тоҷикистон ҳастай безор шида будем. Бародари азиз, мо ин чиза қайд кардем ки ин чизҳое ки мо, ин касое ки мо реклама мекунем, вайҳо ба мо пул метиҳанд, ба ҳамин хотир мо вайҳоро реклама мекунем. Рашид Олимов нависад: ассалому алайкум акаи Сорбон, ба саволам ҷавоб диҳед. Одамое ки через Беларусия, Минск, Москва омадастанд, мобайни Беларусия, Россия граница нестад, чорни ход катӣ меоянд, ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд ё ин ки не? Деборшид навистесам, ака ҷавоб диҳед. бале, дар ҳолате ки парвозҳо барқарор шудагӣ нестанд, ҷарима таъин карда мешавад. ба ҳамун ҳолате ки мо ҳамин чиза хондаем, яъне ки бармегардонанд ба ҷое ки шумо аз ҳамунҷа парвоз кардед. Ҷурабек Ҳакимов нависад: салом ака, чӣ ва саволи мара ҷавоб надодӣ ака? Ма дар Москваям, хонамон аблава омада, штраф карданя. Ҷавоб те, илтимос ака. Мо дар мавзӯи аблава айни ҳол қайд кардем, фаҳмондем ва дар ҳолате ки шумо дар ҳудуди Тоҷикистон набошед, ягон ҳамун ҷарима пешбинӣ шудагӣ нест. Аюбов нависта: салом алайкум ака, ма Аюбов, ман метавонам ки рафта билет гирам ва аз аэропорт равам ба Тоҷикистон бе посольства? Мутаассифона бародари азиз, дар ҳолате ки ба Тоҷикистон омаданӣ бошӣ, бояд ҳатман аз посольства бигзарӣ, яъне ки муроҷиат кунӣ, ариза бинависӣ, баъдан аз ҷониби посольства чипта харидорӣ мекунӣ. Наҷмиддин Раҷабов нависад: салом алайкум бародар, меган граница маҳкам мешавад, чартерни рейс кушода мешавад ё ин ки не? То рӯзи 31 октябра чартерни рейс ҳастад. Фирӯз Саидов нависад: бародар, папугай ҳамун байрақта утюг кун. Бародари азиз, агар ки ту қадар вақтат зиёд бошад, биё ҳамун байрақта утюг каданги. Баҳодур нависад: салом алайкум ака, меган дар Тоҷикистон тӯй кадан мумкин нест. Бо меган 40 нафар қати тӯй мекунӣ. ҳамин ростай? ҷавоб те. Тӯй кардан мумкин аст, лекин дар доираи қонун танзим ҳози дар доираи 40 нафар иҷоза додагиаст тӯю маърака гузаронидана. Аюбҷон нависад: салом ака, моҳи ноябр рейсҳои чартерӣ баргузор мешавад ё ин ки не? Ҳоло моҳи ноябр аниқ нест, бародари азиз. Ҷумахон Тилоев нависад: салом алайкум акаи Сорбон, ма уже 10 бор шид шумода менависам, ҳеҷ ҷавоб наметӣ. Мо дар шаҳри Красноярск қарор дорем, дар инҷо посольства нест. Баъд мо чӣ хел бирем? Ба воситаи муроҷиат кардан ба коркунои консулгарии дипломатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, бародари азиз. Шодмонов нависад: бародар, гапҳои як хел бефаҳмора гӯш наке, корта давом доданги. Албатта ки мо ҳеҷ каса аҳамият наметиҳем ва гӯшам намекунем. ҳар касе ки ягон гапи ноҷо ва ягон гапи ғалат менависа, мо просто ӯро мегирем, заблокировать мекунем. Тамом, бародар. Ғариббача Шоу нависад: салом ака, ҳамин билета мешавад интернет харида, барое ки программа авиабилет дар нишон додестай, ҳамаша меган намеши, нишон намедодак, мешавад ҳамунҷа харида? Ҷавоб тиҳед ака, ҳамин савол да. Чунки як чанд рӯз пеш як рафиқи мо ҳамун программа харида буд, рафтак. Мутаассифона бародари азиз, намедонам ва ҳамин қадар тавсиятон метавонам ки аз ҳар ҷо билет харидорӣ накунед.
ғарибача нависай бовар ки ҳамуқа метарсанд ҳами халқи мо аз хизмат мард шав бара хизмати модар ватан кун барои худат ячи ибрат гир кадоме нотарсай хизмат мерава лайка биҷиқа албатта бародари мо дуруст қайд карда ҳар касе ки хизмат мерава вай фикр куна ки ватани худша падару модари худша апаву хоҳари худша умуман ки миллати тоҷика ҳифзу муҳофизат кардесай аввалан миллати мора худованд ҳифз ва муҳофизат куна ва баъдан ана ҳамин сарбозҳо сабаб мешаванд ки мақсад имрӯзҳо мо тинҷу ором дар хонаҳои худмон хобема вайҳо хизмати ватан модар кардесанд ба ҳамин хотир фикр мекунам ки мақсад агар мову шумо хизмати ватан модар накунем аз миллатҳои бегона омада дар ватани мо хизмат намекунанд ё ки ватани моро пуштибонӣ намекунанд. Тамошобинони азиз видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар боша дар поёни ана ҳамин видео равон кунед. Видеоҳои нави моро интизор бошед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.